барои падару модар дар дунё аз ғами бемории фарзанд дида дарди ҷигарсӯзтаре нест. малика ғуломоваро бемории писаракаш аминҷон ки ба дарди бедавое гирифтор аст маҷбур намудааст ки ба сомонаи оила тиҷӣ муроҷиат карда аз мардуми шарифи тоҷик кӯмак пурсад. аминҷони 8 сола ба бемории нодири генетикӣ миодистрофияи дюшен гирифтор мебошад. мувофиқи маълумотҳои тиббӣ дар тамоми сайёраи замин аз 5000 кӯдак танҳо 1 нафар ба ин бемории нодир гирифтор мешаванд. миодистрофияи дюшен яке аз хатарноктарин бемориҳои кӯдакона ба шумор рафта метавонад кӯдакро ба пуррагӣ маъюб созад ва ҳатто ба марг бурда расонад. роҳи ягонаи пешгирӣ кардани оқибатҳои нохуши ин бемории хавфнок гузаронидани сӯзандории нодире мебошад ки 3 миллиону 200 000 доллари амрикоӣ арзиш дорад. аммо малика ғуломова ва шавҳараш имконияти харидорӣ кардани ин доруи гаронбаҳоро надоранд. Ассалому алайкум. Ман Ғуломова Малика, сокини шаҳри Душанбе, кӯчаи Деҳлавӣ. писарчаам Шарифзода Аминҷон. Ман модари 4 фарзанд ҳастам. тақрибан 2,5-3 солагиш вақте ки мегашт почуҳош камтар дигар хел фарқ мекард. агашти дигар кӯдако 1-2 бор рости гап дар Диамед, клиникаи Диамед баям духтурои туркӣ омада буданд, аз хориҷа бурда будем. духтурои худамон қара боло чанд ҷо бурдем. ина арӯи вай ҳамвории кафи по дида бемориша хайсоз аниқ накарданд. ҳозир 8 сола шуд. умуман баъд шуд дар раҳ вақти гаштанаш меафтидагӣ шуд, бисёр меафтидагӣ шуд. вақти адарс омада рафтан пиёда мегард роҳ гаштанаш почуҳом дард мекунад, бисёр монда мешавам, гашта наметавонам мегуфт. аз ҷой вақти бархостан дар ҷои нишасташ замин намеқапад ва бадани худашро такя карда зонуҳоша қапида баланд мешавад. яъне ки бе кӯмаки дигар кас аллакай гаштанашу хестану шиштанаш душвор шудааст. 2025 моҳи январ буд. дар гапзанишам яхе лакнат пайдо шуд. бурдем пеши духтури нервопатолог, асабшинос. асабшинос ҳамин проблемаҳои масъалаҳои гашт, душвор шудани гашташам гап задем. баъд ва ё аҳамият додан ҳамин больницаи Истиқлол ба аҳамият додан ки гаштанаша хестанаш ба мушакҳои почаша дидан, гуфтанд ки ин метавонад як бемории нодире ки дар 3 ё 5 ҳазор кӯдак, яъне бачаҳо ба бисёр писарбачаҳо ба мешавад дюшен, беҷошавӣ ё худхӯрдашавии мушакҳои бадан, ки бисёр як беморӣ ва вазмин будааст. то соли 2023 ё 24 ҳатто гӯем ин беморӣ табобатнашаванда буд. ҳозир дар иёлоти муттаҳидаи Америка ва як вай биромадааст, дору биромадааст ки мутаассифона нархаш беҳад қин, зури мо намерасад, бекӯмаки хай мардуми Тоҷикистон бекӯмаки бирдон. нархи дору 3 миллиону 200 000 доллар меистад. ин яъне ки ба воситаи рагҳо мегузаронанд. як карата, як доруи як карата ки вобаста аз синну соли кӯдак, аз вазни кӯдак аниқ мешавад аз тарафи мутахассисону як бор мегузаронанд. мо баррасия бурдем маркази эпилептологӣ ва невралгияи ба номи Казарян, нейрогенетики машҳури ҳаминҷа Сергей Анатольевич Клюшников. кас қабул карданд заключение, яъне ки бояшона хулосашона доданд, бо гашта ба пеши вай равон карданд. мутахассис сафарбар карданд ки оид ба ҳамин касал будааст, ба ҳамин касали дюшен будааст. рафтем вай касам хай бо дубора ваёша таҳлили хунаша гирифта, дубора ДНК лаборатория гирифтанду тасдиқ кардан, хулоса дода яъне ки ҳамин укола тавсия доданд. дар сурати доруро нагирифтан бисёри кӯдакҳо аллакай аз синни 9 сола то 12 сола мумкин қисман аз роҳгардӣ мемонанд. сониян ҳамин мушакҳо то боло ҷигару гурда ба зарар мекунад, яъне ки шушҳо ба зарар мекунад. аз гаштан мемонанд ба яъне ки ба коляскаи маъюбӣ мебарад ва оҳиста оҳиста дар
таи чанд сол кӯдакро яъне аз мушакҳои дилу ҷигару ҳамаи организм аз кор мемонад ва ҳатто ки кӯдакро куштанаш мумкин ҳамин беморӣ. барои ҳамин умедворем ки мардуми Тоҷикистон, мардуми апахоҳаро, аку додаро бетараф намеистанд ва иншоалло ба кӯмаки худованду бародарои тоҷико ҳам ватанамон иншоалло ки писарчаам Аминҷону наҷот медиҳем, умедворем. Доктор, доброе утро. Вот после того, как вы осмотрели Аминджона, я бы хотела, чтобы вы пару слов сказали о данной болезни, которые вот мы в Таджикистане диагностировали врачи у него. Как бы вы свое заключение нам написали после того, как Сергей Анатольевич, нейрогенетик, тоже исследовал и к вам нас направил. Вот после вашего осмотра, что бы вы могли сказать? Здравствуйте. Ну, я посмотрел ребенка, ему 8 лет. У него действительно мышечная дистрофия Дюшена. И вот судя по мутации, у него с 19 экзона по 43 делеция, крупная делеция в гене DMD. Эта делеция приводит к нарушению рамки считывания и клинически к мышечной дистрофии Дюшена. К сожалению, доктора не очень правильно назначили ему гормональную терапию. Сейчас мы все поправили. Он будет принимать правильно преднизолон или дефлазокорд в постоянной дозе. Вот. Отпускаем их с Богом. В принципе, пациент подходит под терапию генозаместительную препаратом делаем дистроген, моксипрововек. Или можно попробовать, если это возможно, попасть в какие-то клинические испытания по экзон-скиппингу 44-го экзона. Вот если перепрыгнуть этот 44-й экзон, также можно попробовать восстановить синтез белка, укороченного белка дистрофина. در عرفه عید قربان، در عرفه عید مسلمانان، ما به همه مسلمانای روی جهان، به همه هموطنان خودم خواهش میکردم که بی‌طرف نباشند و هر کسی که فرزند دارد به فکرم که این مسئله رو میفهمد. مشکل ما به از هموشان چقدر که باشد کمک کنند، خیلی که میگویند قطره قطره دریا شود. اهالی ما هم شکرانه خدا از 9 میلیون علاقه زیاده است. چقدر که باشد اگر کمک کنند، من برای سرچه من با انشالله که یک قدم نزدیک برای طبابتش می شود. дароз намудани дасти кӯмак ба беморон ва ниёзмандон фармудаи худованд буда аҷру савоби зиёде дорад. умедворем ки мардуми шарифи тоҷик нисбат ба тақдири Аминҷони 8-сола бетараф намонда ба қадри ҳиммат ва тавоноии худ ба ин оилаи ниёзманд дар харидани ин доруи қиматбаҳо ёрӣ медиҳанд.